ҳикояи боду офтоб. бод рӯзе бо ҳамроҳи офтоб баҳс мекунад. бод мегӯяд ки ман аз ту қавитар ҳастам. пирамарде ки мебинӣ коре мекунам ки аз ту дида пештар ҷомаашро аз санаш падар кунад. офтоб паси абрҳо пинҳон мешавад. бод яъне шамол бошад ба вазидан шурӯъ мекунад. ҳарчанд шамол тезтар мевазад, пирамард ҷомаашро бар худаш маҳкамтар мепечонад. оқибатан шамол таслим мешавад ва офтоб аз паси абрҳо мебарояд. офтоб лабханд зада ба сӯи пирамард нур мепошад. дере нагузашта пирамард арақ мекунаду ҷомаашро аз санаш падар мекунад. офтоб сӯи шамол мегӯяд: муҳаббат қавитар аз хашм аст. бале дӯстонам, ҳеҷ гоҳ муҳаббатро аз дил берун накунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.